салом дӯсти азиз. имрӯз ман мехоҳам ки барои ту як чизи бениҳоят муҳимро хотиррасон кунам. имрӯз рӯзи туст. имрӯз рӯзест ки 178 000 одами рӯи дунё дигар аз хоб нахестанд, аммо қалби ту ҳоло ҳам дар тапиш аст. имрӯз рӯзест ки ту дарк кунӣ сабаби асосии ба дунё омаданатро. имрӯз рӯзест ки ту бояд фаҳмӣ ки роҳи асосии ту дар ин зиндагӣ чӣ аст. чӣ чиз пеши роҳи туро мегирад? барои муваффақ шудан, барои хушбахт будан, барои пешравӣ кардан, барои табассум кардан. чӣ чиз пеши роҳи туро мегирад? барои ин қадар неъматҳои бузурги худовандро нашинохтан. мумкин ҳоло шахсони гирду атроф ва ҳодисаҳои гирду атрофатро гунаҳгор кунӣ, лекин дар ёд дор, ба ин кор ту танҳо худатро фиреб мекунӣ. ягона шахсияте ки дар ин зиндагӣ пеши роҳи туро мегирад ва намемонад ки ту зиндагии беҳтаринро барои худ созӣ, ин худи туӣ. ҳар рӯз корҳои муҳими зиндагиятро ба фарду гузошта худро фиреб карда истодаӣ. дар ёд дор, баҳонаҷӯӣ орзуҳои туро мекушад. танбалӣ ояндаи туро сиёҳ мекунад. мефаҳмӣ? мушкилиҳо дар тамоми ҷоддаи зиндагии ту ба сарат меоянд. бе ин намешавад. зиндагӣ бе мушкилӣ маъное надорад. муҳим он нест ки ту чӣ қадар мушкилӣ дорӣ. муҳим он аст ки ту нисбати ана ҳамин мушкилиҳо чӣ хел муносибат мекунӣ. ҳеҷ гоҳ фаромӯш накун. мушкилиҳо барои он дар зиндагии ту мебиёянд ки туро барои ояндаи беҳтаринро барои худ сохтан тайёр кунанд. афтидӣ, бархез. имрӯз рӯзест ки саҳифаи нави китоби зиндагиятро ту нависӣ. имрӯз аввалин рӯзи боқимондаи умри ту аст. фаромӯш накун. пас ин саҳифаро ончуноне навис ки хонанда аз хондааш ҳаловат барад. фаромӯш накун. худо бо туст. ман ба ту бовар дорам. ту метавонӣ. ҳеҷ гоҳ таслим нашав. ба худ бовар кун ҳангоме ки тамоми дунё ба ту бовар надоранд. боз як бори дигар мегӯям, ба ҷои ту зиндагии туро ҳеҷ кас иваз карда наметавонад. ту ва танҳо ту созандаи зиндагии хеш ҳастӣ. саломат бош. худро эҳтиёт кун. муваффақият ва баракати кор.